ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба шабакаҳои молбозор. дӯсто тамошобинон, имрӯза навори мо бошад аз ноҳияи Ҷаббор Расулов. Ана дар навори имрӯзаи мо бошад ҳамагӣ 4 сар молҳои буғӯзои яккумзой, буғӯзои аниқе ки оянда барои мол кардан арзанда баҳри шумоён ба фурӯш пешниҳод менамоем. дӯсто тамошобинон, чӣ хел ки гуфта истодаем, дар назди мо ҳамагӣ 4 сар буғӯзои яккумзой ҳаст ки ҳозир дар рафти навор барои шумоён маълумоти пурашро гуфта мегузарем. дӯсто тамошобинон, видеоролика бо диққат то охира тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, аними молро моли рақами якум меҳисобем. касе ки аними моли тоза пародаи чорнопёстри барои мол кардан оянда харидорӣ кардани нақша дошта бошад, марҳамат варианти беҳтарин, қадду қоматаш бениҳоят рост, қафош васеъ ва моли буғӯзи аниқ аст ки бо ҳамроҳи духтури байторӣ ташхиси аниқ карда ҳастанд ки аними мол дар яккумзой буғӯзи 5 моҳа. дӯсто тамошо бинед, касоне ки мана серу заминаш бошад, агар заминаш бошад сери заминӣ буда нигоҳ мекунад, оянда бениҳоят моли нағз мешавад, зеро ки мол буғӯз аз чӣ қадаре ки роҳ равад, чӣ қадаре ки ҷои обу ҳавои тозу мола нигоҳ мекунад, ҳамин қадар мол афзоишаш боз хубтару беҳтар мешавад. сину солаш бошад, ҳоло дандони гӯсалигаашро иваз накардааст, ҳоло дандони гӯсалигаш баҳча, яъне ки баҳча мегӯем мо. дӯсто тамошо бинед, барои мол кардан моли арзанда оиди хӯрду хӯрок ва саломатиш айни ҳол аз соҳиби мол пурсон шудем, ягон хел камбудиш нест гуфта ба ман сухан кардан. ҳозир бошад дар рафти навор дандони молро нишон медиҳем ва халтаи пистонашро, ҳатто дар вақти ғуноҷин буданаш ягон хислати бадаш нест гуфта истодаам. марҳамат ҳама ҷиҳате мебинтон, санҷтон, касе ки моли аними рақами як ба харидор бошад, масъалаи нархномаашро чӣ хеле ки ҳамаи шумоён медонед, бо нархҳои дастрас асосан ба навор гирифта мемонем. аними мол бошад, масъалаи нархномааш ҳамагӣ 18500 сомони аст. дӯсто бародаи тоза чорнопёстри худаш дар навор ҳам маълум ки қадду қомат, қафош бениҳоят васеъ. марҳамат, ҳозир ҳамаи ҷиҳата боз маълумотшо пурра мекунем. хуб дӯстон, бо диққат тамошо кунед, ҳоло дандони гӯсалигаашро чӣ хеле ки гуфтем иваз накардааст, дандонаш баҳча. дар вақти ғуноҷин буданам халтаи пистон аллакай пур карда истодааст. ҳоло боварӣ дорам ки то таваллуд мекунад, то нумоҳа мешавад ки бо хеле дигар ҳоло халтаи пистон пур мекунад. 100% дар якум зоиш буғӯз буданаш аниқ кардига ҳастанд ки худаш дар навор ҳам маълум ки мана халтаи пистон растояниҳош бениҳоят нағз ва ногуфта намонем ки халтаи пистонашам саф сафед аҷоибот мешадако мол бениҳоят нағз. халташам тамошо кардем, мана боз роҳравиҳоша тамошо кунед. касе ки мана мол кардани ҳаст, барои ҳамин роҳравиша нишон медиҳем ки пойҳошанда ягон иллаташ набошад, дига тамом. дӯсто марҳамат, мана қадр қоматчи бедом мешавад ако, худо хоҳад мол камбудиш нест. аллакай мо ҳар боре аними гуна наворҳои беҳтарина аввал худомо месанҷем, барои шумоён пешниҳод намудам ки мол ягон камбудиш нест. марҳамат, худо хоҳад сахтфоиза. хуб дӯстони азиз, маълумот медиҳем дар бораи моли рақами ду ки ина аз сабабе ки сиёҳиш бисёртар гуфта истоданд, лекин нархаш дастрас. дӯсто тамошо бинед, ин ҳам бошад моли рақами ду. касе ки харидор аст метавонад манами ёни алова истодаги мол хӯрду хӯрок ва саломатиш айни ҳол ин ҳам бениҳоят аст. оиди хӯрду хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудиш нест гуфта истодаанд ва ин ҳам бошад ҳоло дандони гӯсалигаашро иваз накардааст, барои мол кардан аллакай омода аст. нагуфта намонем ки ин ҳам ҳамаш буққа мондагӣ тайёр буғӯзи 5 моҳа гузаштагӣ. дӯсто тамошо бинед, касе ки бениятӣ мол кардани аст, касе ки заминдор аст, метавонад маними молҳоро харидорӣ карда буда нигоҳ мекунад. пас аз камтар вақт якта моли харидагиш худо хоҳад дудто мешавад. қадду қомат рост, қафош васеъ, ин ҳам бошад този масъалаи аҳлиҳош ва дандонашро нишон медиҳем. бинитон дӯстон, дандонаш ҳоло иваз нашудааст, яъне ки дандони гӯсалагӣ ширхӯриш аст, мешавад. хуб ана масъалаи аҳлишат бо диққат тамошо кунед. халтаи пистон аллакай пур карда истодааст. ин мола мана сина парафтост аз сабабе ки камтар сиёҳ будан бе халтаи худи мол сиёҳ, халтаи пистонашам сиёҳ будааст, лекин нархномааш ина арзон. касе ки аними мол ба харидор аст, моли рақами ду гуфта маълумотшо пурра кунад. масъалаи нархномааш бошад ҳамагӣ 16000 сомон гуфта истодаанд. боз касе ки харидор аст биёяд бинад, ҳама ҷиҳата санҷад, мана моли рақами ду гуфта маълумотшо пурра кунад. биҳад не ки қадашам баланд будааст. моли рақами ду як бор нишам кушода раҳрамонӣ меко, як бор одами мол мекидиги дили пур ки харидорӣ кунад. марҳамат.
роҳрави ошанда ягон хел худохоҳад камбудиш нест. Марҳамат менам дӯстон. Мешада ко гадонед. хуб дӯстони азиз ва инак маълумот медиҳем дар бораи молии рақами сикки. Ин ҳам бошад пародаи 4.5 ва барои мол кардан ин ҳам беҳтарин аст. Чӣ хеле ки дидостон мол ва қоматаш омад кардагӣ ва шикамашам беҳад калон будааст. худи дузоя буе қафошам бад не дӯсто. халтаи пистон аллакай пур карда истодааст. ин мол ҳам бошад масъалаи буғӯзиашро ҳамроҳи духтури байторӣ ташхиси аниқ кардагӣ ҳастанд ки аними мо дар якум зои буғӯз. Чӣ хеле ки гуфтем молҳо дандони гӯсилгашро ягонташ ҳоло иваз накардааст. масъалаи буғӯзиаш бошад. ин ҳам бошад 5 моҳа. дӯсто тамошо бино касе ки гирад мана ба гуфти гапо ошкорад аллакай халтаи пистон пур карда истодааст. ҳозир халтаи пистонашро нишон медиҳем. ба гуфти гапо молҳо мехӯрад ки ҳамин қадар шудагӣ хӯрдан саломатиш бо кафолат. дандони гӯсилгашро чӣ хеле ки гуфтем иваз накардааст. анин бошад мана дандонаш бачаҳоли беҳад майдамоли ёхш будааст. мешадако кани халтаи пистонашо ана беҳад калон будааст лекин растияни пистонош ҳамаш як хел сабсафед оянда боз харидоргир. мана моли рақами 3 аллакай халтаи пистон пур карда. умуман ҳамаи молҳо имрӯз сина кардагӣ тайёр. мешадако касе ки аними моли рақами 3 харидор аст. ина масъалаи нархномаш чанд пул ако? нархаш моли рақами 3 18000 сомон. касе гирад мана худохоҳад баъд аз камтар вақт гуфта мешад. гуфтем марҳамат биёйтон бинтон санҷитон баъд харидорӣ кунитон. 18000 сомон бениҳоят бо нархҳои дастрасамаш омада бинтон боз боло бениҳоят хушрӯ кани рара онедако бур рафтем. оиди роҳравиҳош ягон хел камбудиш нест. пойҳош намелингар мешад гадед тӯшошам беҳад калон будааст. мола аллакай халтаи пистон пур кардагӣ тайёр. банди ҷош бако ва инак маълумот медиҳем дар бораи моли чорум ки ин ҳам бошад ҳоло дандони гӯсилгашро иваз накардааст. инаш ҳам бошад буғӯзи дар якум зои 5 моҳа. масъалаи буғӯзиашро ин ҳам ҳамроҳи духтури байторӣ аниқ кардагӣ ҳастанд ки аними мол буғӯзи 5 моҳа. дӯсто тамошо бино касе ки харидор аст нархаш дастрас 15500 сомонӣ боз муомила дорад. инчунин масъалаи доставка бемушкилӣ ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи молҳо бошад ташкил карда мешавад. дӯсто марҳамат варианти бинтон ҳозир дандонашро нишон медиҳем баъд халтаи пистонаша. ҳоло дандонаш иваз накардааст. акнун нақши иваз кардани дорад лекин камтар васеъ шудааст. тақрибан 1 соли 7 моҳа 8 моҳа 9 моҳа ҳамин мешавад. мол наздики 2 сола шуда истодааст. ҳоло лекин дандонашро иваз накардааст. дӯсто тамошо бинед инам ябо халтаи пистонашро нишон дидем ако. халта пур кардост менеми ана халтаи пистон ин ҳам пур кардагӣ аст. аллакай кам кам 5 моҳа шудагӣ растаяниҳош бениҳоят аст. марҳамат мешавад. хуб дӯстони азиз мана камтар бошда маълумотоша барои шумо нишон дода гузаштем. боз харидорои аниқ биёйтон бенитон аз наздаш санҷитон баъд мана харидорӣ кунитон. ҳоло моҳо буғӯзиаш камтар ба гуфти гапҳо дуртар бошдам лекин аллакай халтаи пистон пур карда истодааст ки молҳо ҳоли боварӣ дорам ки то 9 моҳа пур мешавад ки бениҳоят боз халтаи пистонаш калон мешавад. зеро ки аз ҳозир хуноҷӯинои якум зой ҳамин қадар халтаи пистон дорад. марҳамат вариантҳои мебинитон моли рақами 1 2 3 гуфта ишора карда соҳиби молба нишон дода боз тариқи ватсап ё ин ки омада савдо карда мегиритон. вариантҳо имрӯзашава бениҳоят бо нархҳои дастрас. хуб дӯстони азиз ва ногуфта намонем ки анами молҳое ки ҳозир баҳри шумоён пешниҳод намуда истодаем анами молҳо бошад дар вақташ бо буқаи дутта анами сиёалоб пародаҳои 4.5 боз оянда сер шир шавад насла нах сият гуфта бо буқаи сементал бордор карда буданд. аними моли рақами 1 ва моли рақами 3ро ва ин дутта 38ро бошад бо буқаи пародаи 4.5 бордор карда буданд ки инҳо ҳам наслашам нах шаваду ҳам сершир шавад. дӯсто кадомаш барои шумо маъқул шуда бошад харидор кунед. агар касе ки мана ҳар чоша дар як ҷойгӣ мехӯранд гӯд ман дутта велосипедҳо инҳош бонусаш ба дода мешудааст. мана касе гирад мана барака ёбад.
падаркадор моҳи шарифи рамазонва. Агар ки якҷоя савдо шавад ҳар чораш, биёйтон бенитон, санҷитон, вариантҳо беҳтарин аст. Ҳама нархҳошам дастрас.